сайфиддин давронов писари саидмумин давронов як рӯз пеш аз боздошташ суҳбат кард. акнун 18 рӯз мешавад сайфиддин дар боздошт қарор дорад. пулиси ноҳияи балҷувон аввал падарашро боздошт, баъд дар рӯзи раҳоии падар худи сайфиддинро боздошт мекунанд. то аз боздошт раҳои саидмумин давронов писараш барои раҳоии ӯ талош мекард. ҳоло ба ҷои писар падар барои раҳоии писар талош дорад. хонаводаи давроновҳо ин боздоштҳоро фармоишӣ медонанд. бачаи мара мисол дела кардан ина мисол мара худмо озод кардан оли мара бо таҳдид кардесай ки оли ту буд шидаги нестай оли ма тра бо миёрум маҳкам мекунам ман мисол ба модарам қасам ки ма тра оли миёрум маҳкам мекунам ба модарам қасам мега ки ма тра оли миёрум маҳкам мекунам и ранги нами закас кардаги ори. ҳоло нисбати сайфиддин давронов бо моддаи 247 яъне қалоби парванда боз шудааст. аммо саидмумин давронов мегӯяд ки писараш ҳеҷ гуноҳ надорад. ҳабиб ҷумазода сардори шӯъбаи корҳои дохилаи балҷувон писари ӯро дар фурӯши ғайриқонунӣ замин муттаҳам медонад. чизе ки сардори милиса мегӯяд хонаводаи давронов онро рад мекунад. иттиҳоме ки ба гуфтаи саидмумин нисбат ба писараш эълон шудааст ба ҳеҷ қавонин рост намеояд. бачаи ма кумитаи идораи замин набоша дар ягон ҷо ҳаққи имзо надошта бошад. хонаводаи давроновҳо мегӯяд ки парвандасозӣ ва ба ҳабс гирифтани онҳо баъди расонаӣ шудани баҳсашон бо ҳасан иброҳимзода муовини собиқи раиси ноҳияи балҷувон ва бародари азим иброҳим оғоз шуд. ҳамсари саидмумин мегӯяд ки сардори милиса ба ӯ гуфт ки набояд бо радиои озодӣ суҳбат мекарданд. радио озодӣ не хелия мегӯяд душмани ҳукуматаш мо мерем баромад ки радио тоҷикистон гӯшмо накна. ин иддаое ки аз сӯи хонаводаи давроновҳо ҳоло мешавад сардори милиса онро рад кард. ӯ гуфт ки ин хонаводаро танҳо барои фурӯши замин тафтиш доранд. сардори милиса ҳатто гуфт ки ширкати мармарӣ заминҳои давроновро кашида гирифтааст. ин ҳам боғи давронов аст ва ӯ гуфт ки баръакс ширкати мармарӣ ба онҳо боз 1 гектар замин барои кишти гандум ҷудо кардааст. мармарӣ оли айрӯзе ки дар ҳамин ҷо фаъолият дора ба мо кор надора. мо боғ кардагем 12 гектар заминда замини кишт надоштем бо ба зами ӯ боғи кардагимон дар дастмона фаъолият дорем меҳнат дорем дар боғмон бо ба зами ӯ 1 гектар замини кишти дигамон додан ки ин ҳам кӯдакони сайфиддин писари саидмумин аст. саидмумин мегӯяд ки барои раҳоии фарзандаш тамоми корро хоҳад кард. 2 рӯз қабл писарашро ба боздоштгоҳи муваққати Қулоқ интиқол додаанд. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, ноҳияи балҷувон.